салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Поставка аз Турция ҳамирӯз мана қабул кардим, омадим духтаро. Ини ученицаҳои сразу ман разни региону ва отправка кардам. Ини худам як мишкаш мин ресашкати омад, боз як мишки дигараш ҳафтаи оянда насиб иншоалло меояд. Ҳафтаи гузашта он нафарое ки заказ кардан насиб иншоалло ин ҳафта баъд омада мерасад тавари шумҳо. Ким пеш заказ кунад, ин ҳамон одам пеш мебиёд. Ҳар рӯз отправка ҳаст духтаро. Фирма ягон нушхун поида намистад ки кай заказ тӯб мешад, баъд мефирсоним гуфта. Ҳамин рӯз заказ кардид, даруни як суткава бори шумои сабират мекунанд, фотоотчёт мекунанд и отправка мекунанд сразу. Ман ин 2 пакет склади ФБО ва аз он ба упаковка мекуним. Ман инҷа аллакай ҳама пакетома тайёр кардагӣ. Якум презрачный пакет ба, дуюм курьерский пакет ба упаковка мекуним. Боз ба ватсапи ман навистанд ки апаҷон ини мо заказамон нест. Баъзе одамо боварӣ намекунанд духтаро. Албатта баъзе вақто мешад ки заказ намешад. Сабаби заказ нашудан ин аз тавари шумо вобаста аст, аз карточка пур кардани шумо аст духтаро. Манам аз нишон метиҳам. Так. Хеле заказ нест. Ман якта магазини ма нишон метиҳам духтаро. Мана уже 6 минут красный нишон додост. 6 минут уже опоздат каросиям. Ман аз насиб иншоалло аввал янаҳои сабират мекунам. Мана як рӯзанда чандта заказ аст. Оли инаҳои принимат кардаги не, зеро инаҳои сабрат ба отправка мекуним. Баъд ҳамаша упаковка карда роя мекуним духтаро. Сабаби заказ набудан ин аз сабаби тавари шумо, аз карточка тавар пур кардани шумо, аз инфографика зависидаст духтаро. Мегӯяд ки заказ нест мегӯяд, заказ ҳаст ҳама вақт. Ҳозир хато накунам, аз ҳамин як магазинам зиёда 10 дона заказ омадагӣ. Так. Зиёда 10 дона заказ аст духтаро. Ман иҳои маъмули принимат карда гифтам ба успед накардам. Ман ҳозир омада, баъд ҳамаша сабрат каросиям. Нафарое ки мехоҳанд аз хона нишаста кор кунанд, муроҷиат кунед духтаро. ёд метиҳам фақат занҳо роҳи кор кардана ёд метиҳам. Масали бор гирифтан баям. Так. Стоп. Чо это у нас? Так. Баъзе товаро мешад якта одам дута заказ кардагӣ. Ина разделит карданатон дар кор. Разделит кардан ман хеле меқапидо. Ана инҷа одам испорит. Всё сабрат мекунед. Дува разделит мешад. Вот всё. Ана амирӯз якта магазинам ба 11та заказ омдагӣ духтаро. Мана 11та заказ омдагӣ. Ҳозир иҳои ҳамаша сабират кардаем буда метим. Ҳамин хеле хоҳед ки агар заказатон бисёр бошаду карточка товара грамотно пур кардан наметавонед духтаро, муроҷиат кунед, ёрдам мекунам. Ана духтаро, ҳозир ман инҷа бесаброна бояд ҳамин товара упаковка кунам. Чанд рӯз мешад ки склади аз он ба заявка мепартом, товар буда мебонам гуфта. Аз сабабе ки серкор ҳастам, боз атминид мекунам. Инам расо як майдакор, шта ҳаме хе упаковка карданатон дар кор, як бо товара аз назар гузаронданатон дар кор. Аз ҳамин сабаб сали серкор буданам, упаковка карда натонистоса будам. Худамам ҳамин қадр бетоқат штиям, хаёлам кити аввал либосои кӯдаконаи кушом, лекин ҳозир агар ина кушом боз ин корам мемонад. Ин намозгар бояд ин товарои буда додан дар кор. Имрӯз то обеда 2-3 зани тоҷик барои ман телефон карда ҳамин тарзи кор кардана ёдти гуфта буданд. қати ваҳо то обеда қати телефон кашида роҳи кор кардана омӯхтам. духтаро дар инҷа ҳастанд нафарое ки оли вабше тамоман сарфам намеранд ҳамин кор ба. Боз камтар кӯтоҳ карда гуфта мегузарам. Инҷа хай аз он интернет магазин аст. Ягон чизе ки аз бозор
обтовӣ мехаред, либос ҳаст, ягон таваро барои хона ҳаст, баъд дар ин ҷо камтар болошба пул монда мефурӯшед, фоида мекунед. Ҳамин ранге ки дар бозор ки савдо мекунад, ранги ҳамонҳо ҳаст, фақат ин интернет магазин аст, аз хона нишаста мекунед, ҳам хона мешинед. Асосан ҳамин занҳое ки кӯдакдор ҳастанд, хеле қулай ҳаст. Хеле ки дидед, манам ҳамин хонанда шида қати Усмон чанд бор мехезам, об те мегӯяд, ягон чиз те мегӯяд, ихе кун, баъзе мегӯяд қатӣ бозӣ кун мегӯяд. Манам мехезам, баъзе қатиш бозӣ мекунам, баъзе берим ба гиром мерам, қатим кати таварое додам ба гиром мерам. Ами хекада хонаве нишаста пул кор кардиам мешад. Самое главное желание. Самое главное, агар ҳамин мақсади кор карданатон бошад, агар дар ҳама кор ки ҳаракат кунед, ҳамаш ба комёб мешед. Духтаро, ягон ҷои қииндиш нест. Он қадр пули бисёрам намебаровад. Бисёриҳо телефон мекунанд ки пули бисёр лозим аст мегуфта. Инҷа не обязательно шумо бояд 5 хе 6 хе тавар гиред. Ҳаст баъзе таварҳое ки як намуд мегиред, хадавой мешад. Маслиҳати ман ба он нафароне ки нав ҳамин кора сар мекунанд бо пули кам, маслиҳат метиҳам ки таварои без размерни ряд гиранд, расветкаҳош бисёр набошад. Ози ҳамин таваре ки ман упаковка кадосиям, як хел расветка аст, размерашам як хел аст. Ҳамин дар 10,000 8,000 ба ҳамин қадар бор мехаред, упаковка када буда метиҳед. Хадавои тавар бошад, сезони тавар бошад. Ҳамин як намуди таваритон ки ҳам шумо аввал роҳи савдое ёд мегиред, карточка тавар пур кардана ёд мегиред, упаковка кардана, штрих-код задана, ҳамаша ёд ки гирифтед, баъд оҳиста оҳиста ки агар ки зӯратон расад, баъд мана дигар хеле борое ки ҳастанд ки размерни рад, разни расветка, ҳамихел чизое гифта фурӯшид мешад. Лекин аввалашба бо пули кам сразу ҳамихел обув ё ки кофтаҳое ки разни размер, разни расветка, ҳамихел ки дар оидагар сари душвортар мешад барои шумо, азоб мекашед. Дусе роз берим ба набарамда, ҳамин роз барам ҳамин бери хунук шудагӣ. Озе ош дам кардамон. Хаб хонанда помидори огурцы свежие буд, ки бо уже ҳаво вай шудагӣ, салқин шудагӣ ҳаст. Салёни огурцы гиром рафта. Огурцы рафта будам. Подружка даромда дастам мен. Карандашами тональный крем аст, ҳамаша попробовать когда дидам. Короче, Рексона грифтам боз. Это тень для брови, так, спрей для тела, крем Ниве грифтам, карандаш для глаз грифтам. Ну, короче, доктора худато медонед. Рафтам якта салони огурцы мешуд, сметана грифтам, бо худам ба 1250 рубл ба хемайда чуфта кардам.